Духтарако шумо бо як камтарак дига маълумот дар бораи ҳами чой мисол вай кунумтона. Касе ки ҳами чоя гирифтагия илтимос да як стакан дам када нахӯрен. Илтимос рӯзҳои аввал да як банка 1 литра бикунӣ бихӯрен. И ҳами ку ҳами қара камбоша ку духтарои ҳами қара камбоша ку дозаш баланда гуфти гапи агар мисол хали адаби када гав занем ва и доза ми қарак буда гишни ми қарак дар нӯшда чой дора ба ҳами вайш дозаш баланда як бора гуфти гапо хароб мекуна. Хеле мумкин нест аю хамира намира ми як манем як банка дадам мекунам ина ми байне бутылкада ина як пакетикаш ина ми қарака я ина нигоҳ кунен чихе сиёҳ ай ма ҳамаша надохтам ина хайз ма об мерезам ина ҷада ранги чой дам мекунамша мисол чӣ мешава ой ин ҷада ранги чой дам мекунам амира